ассалому алайкум духтарако, ҳама каса хубе назен. Духтаро мувофиқ талаби шумо омадем ба мағозаи наскиҳо. Наскиҳо оптови дона не як дона дастафка намеша. Масалан духтаро инам хели як дона дастафка намеша. Анам хели 4 пачка дастафка меша. Ин ки 3 та дастафка мешавад. И 35 бида. 30 сомон 4 та размер дора духтараки вариант. Ина бачаки вариант ҳам ҳаст духтараки вариант ҳам аз сери аллахай бачаги сиёҳ бачаги мешавад. Дигарош духтари 30 сомон ирам. 30 сомон 4 размер дора. Ирам 30 сомон духтаро 4 та размер дора. Ина паласо ҳастам пахшурвакай. Сиёҳ сериш аллакай бачаги дига цветош духтари. Ҳама дахона духтар бача дора метонен ранга бигирен. Куда пушонен 30 сомон 4 та размер дора мирабинен. Чиқи хушу ина пинеткиш ҳам ҳастай. Пинеткам 30 сомон ая. 30 сомон духтаро. Ина 30 сомон. Ини размерам ини ём ҳастай 30 сомон ай. Так ҳозир бо чӣ нишон додем нишон ки ина сурати мошинча дор 30 сомон. Айни размери калон майда ҳастай духтаро 30 сомон ай. Ха ичам 30 сомон гуфтем пинетки 30 сомон. Ичам буд? И 70 сомон 12 та дора. 4 та размер дора. 70 сомон ина наски духтаро ина кушода шаяб чӣ нишон метиюм. Дастафка духтаро савдогар дора ба шарте ки ҳамаи мужской, ҳамаи женской, ҳам мақсад се пачка нагирен. Фармад ай кадомш мегирен ба дастафка равон мекунен. Ана ин паласо чанде? 30 сомон духтаро. Ина ҷадози 4 та размер ай наски ҳастай. Ай 1 та 4, ай 4 та 8, ай 8 та 12. Чанд сом буд? 70 сомон духтаро нигоҳ кунед. Ай 1 сола то 4 сола, ай 4 сола то 8 солара, ай 8 сола то 12 солара 70 сомон ай. Ина наски хуш рувакай ангорка ҳай гарма какай дар нушон. Ина чандя? Ина 70 сомон размери калон ай уже. Размери калон. Кадо меша ки хушру дар видео нишон надодум. Конкретни харидора хоҳиш мекунем ба хоҳиши савдогар гап задестам. Дар скриншот кунед дар WhatsApp партоен. Шумо қати бо отдельно WhatsApp да гап мезанан 3-4 пачка раз фақат ай 3-4 пачка зиёд равон мекунан. И чанд сомай? 30 сомон. Суроғара мефаҳмонем духтаро бозори Корвон аз тарафи Тилу бозор 12 дароза кати мен то охира тарафи дасти чап нулавой ряд меша. Охирон ряд нулавой ряд меган. Магазини 80. Ина бу каси да суроға нафаҳмад бо рақамошо мондагӣ метавонед дар мо занг занед. Ё ангорка размери калон чанд ай? духтаро ай ҳами ангорка қариб 20 модел ай 70 сомон ай. Ҳамаша абзор намекунам. Конкретни харидорода баъд WhatsApp кунда гап мезанам. Ина пинеткаги ангорка ҳастай. Не ва фенҷио ҳам ҳастай. хушру 70 сомон. Иёшам 70 ай. Ина 70 сомон. Чанд намудаи серца дора 70 сомон. Иём 70 сомони. Ина эриядам 70 сомон ай духтаро. Баъд духтаракони хели бо вай ҳастай сангои дождик дора. Иём 70 пинетки. Ина 70 сомон бони хели версачио ҳастай. 70 сомон чанд модел ай чанд расветка ай. Мебинед расветкош. Расветкош бе ҳад бисёр ай. Пачка қимат буд куни ё чанди будан? Ҳадино. 70 сомон пачкаш ва 60. Иш 70 я? Ё 70 немириад 70 ай. И духтаро и риад 140 сомон, иҷаш 70 сомон ай. Ина дождико чанд буд? Дождико духтаро 70 сомон. И мужское, вали хай. Женское? Ана духтарако хели женский наски вай буда ма аҳмият додам. Ранги бофтаги боре. Ё чанд я? 50 сомон духтаро. Ина версачо чанд ай? Ина духтаро 80 сомон. Женский наски. Ё чанди буд? Асени духтарако 30 сомон. Ина ранги маҳсича боре хели лёх ки начос дора. Ё чанд ай? 90 сомон. 90 сомон байшти? 90 сомон 120 сомон гузаштем ба қисми мужской наски. ҳоли се духтаро ман яра нишончим бисёрато хай ҳоли вақташ нест ки вақташ миёй барои савдо касе бихара. иҷа ҳам оптовия ҳам пачка ай 3-4 та зиёд мақсад касе гира ба дастафка равон мекунан. Не чанд я чулкиё? 50 сомон жемчугдорш 70 сомон дай духтаро бе ҳад хушру. ира чанд гуфтем ози? 11 духтарако 11 сомон 60 меғалта 140 сомон пачка дай. Ина вича бинен чиқи хушрувакай. Болош гарма как брижай тапа тайёр. Дастмолак ҳам дора касе агар бисёр чиз мехара дастмолакон ту дастафка равон мекунан. Духтарако ина пачка наски мужской 45 сомон да? 45 сомон. Не ё 12 таги дора мужской 100 сомон. Ҳар се ини 100 сомон ҳай духтаро. ишчи 80 сомон. 140 сомон бренди наски духтарако барои мардако. 35 инаши на 70 сомон духтарако наскиёи багачи ё чанда 65 сомон. Чуна ки гуфтем 3-4 та гирем ба дастафка равон мекунам. Ина барои духтаракои мактабхон
наскичои каротки пинетки чанде 35 сомон.